Хизмат ба ватан ифтихори ҳар як ҷавонмарди соҳибватанамон мебошад. Воқеан, хизмат ба ватан қарзи ҳар як шаҳрванд буда, далелҳу ҷасории ҳар як ҷавонмарди бовату номусро талаб менамояд. Шодам, ки дар рӯи ҷаҳон ман тоҷикам, тоҷикзабон. Меболам аз дин ҳар замон, ман тоҷикам, тоҷикзабон. Ҷое равам, ҷое шинам, аз миллатам фахре кунам. Бошам агар дар каҳкашон, ман тоҷикам, тоҷикзабон. Хизмат ба ватан қарзи ҳар як ҷавонмард. Ба шонат қасам, ба покӣ руди равонат қасам. Хизмат ба ватан қарзи ҳар як шаҳрванд мебошад. Аз фурсати муносиб истифода бурда, ба шумоҳо, ҷавонон, гуфтаниям, ки бояд ба ватани худ содиқона хизмат кунед.